Короче, омадем Яндекса гирифтем сумкаша. Уже хамон настрой кардем барои оне ки уже погода хунук шида рафтесай ва кори савуктар дар кор. Конечно, дар зимистон ай ҳама кори зур барои бачаҳои хона, барои мардони хона, конечно, беғарзи Яндекс бигем ки ягон кори дигар нест. Ҳам сабуктар нормални даромада мебинам. Ва бардоре ки аллакай скутер дорам, оштон шавак, опа, дидиш сигнал метиҳад. Оштон шавак, масалан, бас ин қадид боз бисёртар даромад мекунед. Ва касоне ки пешон кор мекунед, ина марҳамат, телефон, самокат дар кор мешавад, конечно, чиз дигар дар кориш, ин аллакай телефон дар кор мешавад. ҳозир ма шумо нишон метем ки вақте ки агар ки сумкаро ки гирифтем, телефон дар кор бошад, телефонро як ҷо гирифтанатона, як ба як, ҳозир ҳамаша мефаҳмам. Офиси Яндекс, чӣ хеле ки дидем, дар пеши метро ва далши мерем, ҳамахе вақте ки баъди офиси Яндекс аллакай иҷода мешавад, чӣ мешавад, торговый центри Зелёни, ки дар байни ҳамин офиси Яндексу метро, выходи метро ҷойгир, выходи як 2 даиҷа, выходи 3-4 метро дар ин тарафа. Торговый центр Зелёнида магазини мо ҷойгир, яъне ки магазини Реалфон. ҳозир қадди шумо дар ин магазин медонем ва именно телефонҳое ки барои курьерро дар коранд, ҳамон телефонҳоро шумо да нишон додам мебурам, нархош хати ҳамаша шиноса мекунам. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед, рафтем. Курьер кор карда будам. Ина чӣ хеле десем, манам курьери карда мегаштам, гуфт 2 сол пеш. Ва ина худохвад омадем расидем торговый центр Зелёни ва у тарафа выходи 3-4 метро Бутырский, иҷа бошад торговый центр Зелёни, дар ин торговый центр медроем ва дар ин торговый центр ки дур омадем, иним просто дохил шудем, шумо да вале видно мешавад ки магазини Реалфон. Магазини Реалфон, дар магазини мо ҳам телефон, ҳам билет, ҳам аксессуар, любой чизе ки шумо да именно дар корай, ҳамаша ҳамин магазин ёфтан то мумкин аст. Ва графики кори мо аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара давом мекунад, ҳама рӯза без выходной. Ва чӣ хеле десем, инҷа бошад чанд намуди аксессуарҳо ҳастанд: соат, наушник, аксессуар, колонка, телефон, чихол, боче автомонитор ва дигар чизо. Ва инҷа бошад магазини мо, ин хедри магазин медроем, инҷа графики задаги ай 10 то 10 ҳама рӯза открыт ежди немина. Вот магазин медроем, инҷа барсетко ҳастанд, ин тарафда мошинко, продавец, наушникҳо. И бародар мошад телефон гирифта сабда, ин тараф доша акай дигари мошад телефон тавсия десай. Телефонҳо иҷа ҳастанд, ҳама намуди телефонҳо ҳастанд. Нигоҳ кунед, телефонҳои Samsung сар мешаванд i05 то 55. Айфонҳо бошанд, ҳамаш падзаказ мешаванд, барои ин худи нархошон мондаги нест. Барои чӣ? Барои ки тез нархошон иваз шуда меистанд. Ба ин худи нархошон намонем даиҷа. Ама сумка монам, уҷа ки ҳама фаҳмитим ма курьерро. Хоб, нигоҳ кунед, ана иҷа бошад телефонҳои буҷетни, ҳамаш бошад ай 7000 рубл сар мешавад. Note 50, Redmi A3, Redmi Note. Redmi-ҳое ки дар соли 2024 нав омадаган барои фурӯша. Дар магазин мо толка телефонҳои нав фурӯхта мешавад, беу надорем. Ҳеҷ гуфтам, агар ки дар кор бошад, рақамҳо дар рӯи экран. Ва ана витрина дигараш бошад, Tecno Spargo ва моделҳои микс меган, ко ҳам хеле иҷа Inoi ҳастай, Smart Infinix ҳастай, Tecno Spark ҳастай, Tecno Camon Honor, иҷа бо Tecno Zero. Стати бачо, ака ҳама телефонҳо шиносум карда бур омадам. Ҳозир боша ма шумо да сета телефоне ки именно барои курьерро чотка бада нишонтон метем. Якум телефоне ки ма шумо нишон метем, тавсия метем. Агар ки то чени 12-13 ҳазор харидорӣ бошед, марҳамат бардори азиз, телефони Samsung A15 тоуш бути намеғалта, биғалта намешкана, ва ина дизайнш хеле десен чотка ки бада чанд расветка дорад. Свети кабуд, свети сини, ма и кабуди тёмни. Сини, сафед ва зард. Кадом расветка хои ҳамон расветка. Экран 90 ГГц кор мекунад, дар комплектш толка кабел аст. Шо гуфтам онтон, барои ки Samsung дар комплектш блок намемонад. Блокш боша отдельно. Хай бо магазин гирифти, конечно, бо якам кан скидка кардан метиҳад. Ва ин телефонҳо ай поколени Samsung, лекин экранш ки зура, ба ин худиш Samsung гуфтам. Агар ки тичени 15000 шумо телефон хар будем, телефон хар бошем, марҳамат, телефони Redmi Note 13. Камераш 108 мегапиксел, дата камера ёрасон дорад 8 мегапиксел, дигараш 5 мегапиксел. Фронтальни камераш бошад 13 мегапиксел, экран бошад AMOLED 120 ГГц кор мекунад. Процессор, конечно, чӣ хеле гуфтам, Snapdragon, яъне ки игровой процессор дорад. Батарейкаш 5000 мАч, 20 зарядка, дар комплектш ҳам зарядник дорад, ҳам блок дорад. Телефонам чанд расветка дорад, свети сиёҳ шуҷа аллакай фурӯхтен, ҳам кабуд ҳаст, ҳам сабз аст ва сиёҳ. Сиёҳ шуҷа аллакай фурӯхтен, нархи 16990 рубл. Нархи ҳамаи телефонҳо конечно дар Telegram канали Realfon Moskva фаҳмидатон мумкин аст. Telegram дар описанӣ мешавад. Сеюм телефоне ки именно бардорӣ мегӯяд ки ҳам батареи зур бошад, ҳам экрани зур бошад, кайсия зур бошад, комплектш ҳама чӣ дошта бошад, конечно ма шумо тавсия метавонам телефони Tecno Neo 6.
телефон обзорш дар канал ҳаста, метавонед ки свободно будроин бинен телефон чӣ хел ҳаст, чӣ хел нест, характериш мефаҳмед. Батарейкаи телефон 7000 мАч, яъне ки зарядаш 2 рӯз мебарад. Тош битиам намехалта, короче, дизайнш бошад, я наму дизайн кардага, технология инноватсиони нав буромадаган ко, короче, просто дизайн нест да, короче, хит кардина. Дизайниш необычный не. Ман хе тез гап мезанам, медонам ки шумо да масакантар неудобно десак, агар ки нафаҳмида бошед, видеора чӣ кунед? 05 да ёки повтор тамошо кунед. Шухи мекунам, саломат бошед. Хоб, дизайнш ҳам десен, камераош ҳам чётка ба 64 мегапиксел камера дорад, и бошад спичка. Ранги дизайн iPhone кадагаш, лекин спичка. Ина характеристикашон 7000 мАч батарейка, 20 зарядка дорад, 50 мегапиксел камераи телефона, 6 экраншай ва процессорушам Mediatek Helio G99. Ду тарафа динамик дорад, стерео динамик дорад. Ҳамаи поён, ҳамаи боло. Дар қисмати поён ҷои зарядонакаш, ҷои наушникаш, конечно. Дар комплектасияи телефон, чихелек десен оперативка 8+8, дар комплектасияи телефон ёкне чиё ҳаст. Ҳуй мекунем комплектация документҳои телефон, чихол, документация и пленка мондага. Ида бошад симча барои заряд, симча барои сим-карта, кабел барои заряд мондан и ишо блок питания. Ҳама ами дар комплект ҳастанд. Нархи телефонҳо бошанд дар магазинҳо 15990 рубл сар мешавад. Ешо гуфтам онтон. Агар дар кор тамоша рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед, имина бардори ки курьер кор мекунад, ман сета телефона шумо да тавсия метиҳам. Ва агар шумо дар дигар шаҳрҳо курьер бошен, ёки дафа надорад дар Россия, дар Торишин любой ҷо хай курьерам кор накунед, телефон ба қувват хӯй дар ҳамин нархҳо ҳамин сета телефона харидорӣ кун. Барои заказ рақамҳо дар рӯи экран доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россияро дорем ва ҳам Тоҷикистон дорем. Москва бошад, то любой метро доставка карда метиҳем. Магазин биёен, агар магазин дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёний, ҳама рӯза аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Ҳозир дар охири видео чӣ хел магазин омода нишон метиҳимтон, тамошо мекунед, прямо магазин мебинед. Магазин мебаранд, ин бардоро ҳаматон телефони дар кортон барои хитом мехонед. Ҳозир бо як навигарии дига аст, ина конечно дар видеои дигари гаптон мезанам. Саломат бошед, хати шумо будум ҷон ва магазини Realphone, командаи Realphone, хати шумоай.